дар асоси муроҷиати шаҳрвандон ба мақомоти милитсия дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Мастчо нисбати Абдуҳоким Топилов сокини ҳамин ноҳия бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. гумонбаршуда ки ба хариду фурӯши чорво машғул аст дар ҳудуди молбозор ба боварии сокинони ноҳияҳои Мастчо ва Бобоҷон Ғафуров даромада моли калони шохдорро тариқи насия ба даст оварда аз додани маблағи он сарпечӣ кардааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Мастчо бо ҷурми қаллобӣ нисбати шаҳрванд Топилов Абдуҳоким Ризқулович соли таваллудаш 1967 иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Навбаҳори ноҳияи Мастчо бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. чунин таъинот ба он хотир аст ки гумонбаршуда давоми солҳои 2014 ва 2016 ба боварии сокинони ноҳияи Мастчо ва Бобоҷон Ғафуров даромада аз онҳо моли калони шохдорро тариқи насия ба даст оварда баъди фурӯхтани чорво ваъдаи додашро иҷро накарда пулро ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. این آدم‌ها من میگفتم که من مقصد گواتانا دومت سیما نصیحت تید من پولاشا قیمتتر میگیرم میگفتم مثال 7000 گو باشد 8000 با میگرفتم با برده 1000 تومان کمش با فروخته همین احتیاج خودم صرف میکردم. хариду фурӯши чорво шуғли гумонбаршуда буда шаҳрвандони аз ҳаракатҳои ӯ зарардида низ аз рӯи ҳамин пеша ӯро мешиносанд. феълан 4 далели мардумфиребии Абдуҳоким Топиловро милитсия ошкору ба қайд гирифт ки зарари умумии он 39600 сомониро ташкил медиҳад. чунончи моҳи сентябри соли 2014 аз як нафар сокини ҷамоати палдораки ноҳияи Мастчо 3 сар моли калони шохдорро 14000 сомонӣ насия гирифта 5500 сомонияшро дода боқимонда 8500 сомониро барнагардонидааст. худи ҳамон сол як сар моли калони шохдори сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро 7900 сомонӣ бо ваъдаи баъд аз 3 моҳ маблағашро баргардонидан гирифта то ҳанӯз маблағи мазкурро пардохт накардааст. ё ин ки моҳи сентябри соли 2016 аз сокини ноҳияи Мастчо 3 сар govро бо арши 15000 сомонӣ бо баҳонаи баъди 4 моҳ маблағашро баргардонидан гирифта ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. дар муносибатҳои ҷамъиятӣ бахусус доду гирифти пулӣ ва дигар хизматрасониҳо сӯистифодаи боварӣ ва фиреб ҳолатест ки имрӯзҳо хеле авҷ гирифта заминаи онро зудбоварии шаҳрвандон мегузорад. нафарони оиди ҳаракатҳои ғайриқонунии гумонбаршуда Абдуҳоким Топилов маълумот дошта ё зарар дида метавонанд ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчо ё милитсияи маҳаллии зист хабар диҳанд.